И торт закасай саросима надонистам чихе фантазия кунам. Ина ҳам хеле кардам. Дӯстони азиз, умедворам ки дастсоебаш маъқул мешавад. Ина ҳам дӯстони азиз, хай торти бисквитай. Барои ҳамоқара тарзи тайёр кардан суборкаша нишон надодам. Манам хел тайёр шуд, баъд баҳри шумо навор кардам. Манам хел дӯстони азиз, баҳоти торт чӣ хел омада? ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худора шукр, мо ҳам созем, нағзем. моҳи шарифи рамазон ба ҳар яки шумо муборак шавад. тамошобинони азиз, и дастархони хоксоронаи мо. самбусаи гармаки ҷӯшак. дӯстони азиз, дар наворҳом якта торти медовӣ кардагиём. тарзи крем карданша нишон надодагиём. якта подписчик гуфтаги кремша нишон те. рости гап ман ами торта кардам медовӣ. барои подписчикҳо мехостум ки ҳамаша нишон диҳам. чӣ хел крем мекунам, чӣ хеле мекунам, кадом крема истифода мебарам. медовида фарқ надорад кадом креме ки худата маъқулай. мисол як хел одамо сметана, сгушёни молоко, мисол ҳам хеле чизо мекунад. манда намефурам сметана. вақте ки дар Тоҷикистон бошӣ, қаймоқи худмон боша, ӯ хушрӯай. иҷа не намефурам. барои ҳамон қара ман кремам дигар хелай, креми Белария, баъдан камтар сметана и чи сгушёни молоко. хостум ки ба навор гирам, камтар маззам гирех, ангина. барои ҳамон натонистам навор карда. иншааллоҳ ки баҳри шумо дӯстони азиз навор мекунам. ин дафъа торт кардан иштам. рости гап мо тез торт мекунем хонада. насиб иншааллоҳ ин дафъа навор мекунам баҳри шумо. дӯстони азиз, мехостум ки ҳамин гуфти худам питсаи овощноима баҳри шумо навор кунам. чӣ хеле ки гуфтам маззам нестай. рамазон, температура, ангина, ҳаракат нест. дигар навор кардан натонистам. иншааллоҳ ки барои шумо навор мекунам. иншааллоҳ ки ба шумо маъқул мешавад. да иҷа ман чӣ дохтагиям? яким аҷоиботи оламаи маззаш. картошка, сабзӣ, капуст, тухм, ҷирғот, руған, растительное масло, намак, разрыхитель. яким аҷоиботи олам меояд. агар ки иншааллоҳ кардам, шумо карде, дигар питса намепазире, фақат ҳамхелӣ мекунед. аҷоибот, ҳам мулоимай, ҳам бамаззаай. баъд мехостам баҳри ҳамон одамое ки мисол наворҳои маро тамошо мекунанд, хай ман барои худам нағз мебинам ки ягон чи пазм хонада бошам.
барои ҳамоқа навор мекунам. Мисол хай ҳаст одамое ки хай тамошо мекунанд. Касоне ки тамошо мекунанд ҳазор раҳмати худо ягон комментарияи нағз менависанд. Раҳмати худо. Ҳаст одамое ки намедонам ва ё чӣ хеле одаманд. Намехоҳӣ тамошо накун, комментариҳои бемаънита нанавис. Ман ҳам зори комментариҳои бемаънита нестам. Дигар блогера тамошо ку бишӣ. Ман ҳамихе барои худам навор кардистам. Мисол чизе ки худам хонада мекунам, ҳамора навор мекунам. Хай бо ҳаст одамои мисол мефаҳмидагӣ ба маънӣ хай тамошо мекунанд, чизеро ки намедонанд баҳри худшон бо ёд мегиранд. Хай кадоме ки уқа доноай тоноай тамошо накунед. Анам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки шумо наворои моро тамошо мекунед. Рости гап сухарӣ кардем. Сухариёмон хай шигр гудак дорум. Чӣ хеле ки гуфтам, бисёриё мепурсанд шумо дар кадом шаҳре? Мо дар Московский область, город Химки, микрорайон Сухотня. Ман ҳамроҳи шавҳарам, 4 фарзандам. Мо гражданини Россия. Мисол дар ҳамин шаҳри Химки зиндагонӣ мекунем. Кор мекунам. Шавҳарам ҳам кор мекунад. Фарзандам ҳамаш мактаб мехонад. Баъди соли нав уқа корсоз нестай. Мисол вақте ки заказ бошад кор мерем, вақте ки заказ набошад кор намерем. Ана ҳамихелӣ баъди соли нав бисёр хонадаем. Ана михе дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтагием дар наворои гузаштагием хоҳарам омадагиай да ҳамин квартира қати худам меиста. Дута фарзандаш ҳастай. Қати ҳамо хоҳарам. Мисол ду кас ӯ ягон чӣ мепазад, ман ягон чӣ мепазам. Ҳамихел рӯз мегзара. Хай сад бор шукрӣ фарзанди падар. Ана михе дӯстони азиз, торта якбор нишон диҳем мулоима киша. Торт аҷоиботи олам омадагиай. Ба мазза. Мисол ягон чӣ намекунем. Қандов намекунем, промочка намекунем. Бе промочка, бе қандов худаш мулоима ки хушрӯ меояд. Намехе дӯстони азиз, торт аҷоиботай, маззашам хушрӯай. Ҳоли аз он надодагиянд. Кӯдакҳо ҳама дар берунанд. Ҳаво хела гарм шуда, қоқ шудааст. Анам хе дастархона тайёр кардем. Аз она нигоҳ дорем ки аз он битияна иншааллоҳ рӯзаомона мешкоем.